ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед ҷои олами нами румолу шарфу нахе чиза омадагием. Румолҳои фасон фасон. На. Бинед, нарх 70 сомонӣ. Любой расветкаш ҳаст. Борик ҷой апаҷон. Ихтиё. Баъзе бифасон. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Чақа хушрон, качество пеши пешай. Сангои Сваровски хадизадагӣ. Баъзе бако. Расветкаи чанд та доред апа? 10 расветка ҳастад. Нигоҳ кунед. Боян хелиёшон ҳам ҳастанд. Нархи наё 25 сомониян. Иёро чӣ меган апаҷон? Данте? Данте меган, нигоҳ кунед. Расветкаш я 10 намуд зиёд ҳастад, бо айнаё ҳастанд. Без санг бо ягон чиз, баъзе бакои фасонаш. Хоб. Аё 80 сомонӣ, нигоҳ кунед. Ё румолои калонан, чанд ба чанд боша апаҷон? 120 ян, ё румолои калонан. Баъзе бифасон. Мулоима качествоашда гап нест. Чақа хушрон. Хоси гап ням хеле. Айнаи хелиёш ҳастанд бо 50 сомонӣ. Хе румолакои фасон фасонан. И чанд ба чанд бошад чӣ размераш? 1 ба 1 квадратки фасон. Расветкош бисёра на апаҷон? Нигоҳ кунед, расветкош гарини бисёран. Бо айнаи хели дантеҳои нехели намуддош ҳастай. Салому алейкум духтарако. Одам ки корша дӯст доштак, анан хали усталои зебо заказ мекунаву ба худша зонаи корӣ тайёр мекунад духтарако. Зонаи кории ма ки ма шумо видео кадом партуфтумина. Ҳам штатифу май плифа бирлика, ҳам бору май плифа бирлика, устал май плифа бирлика ина духтарако. Меҳнати чандсолаи ман духтарако. Инстаграм мара булғоб кард бо ма. Корма айсар шурӯъ кардам. Бо кору меҳнати хума айсар кардем на духтарои хушрӯ. ҳолиам ақиф намонде. Биёен ҳамроҳи мо кор мекунем, ҳамкорӣ мекунем. Пулу моли зиёд кор мекунем дар ширкати фабрик ина духтарако. Намехоҳем хали зонаи корӣ дошта бошем ина. Ай 65 сомонӣ, ай 60 мешавад. Любой ҷо доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед. Дигар намуд расветкошон ҳам ҳастанд. Иёро ҳамон нарха на апа? Ина нигоҳ кунед. Иёро ҳам расветкошонай. Моделҳои дигараш бо. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. На. Хулоси гап барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависен, аи боромо любой ҷо доставка мекунем. Неёшам ҳастаи 60 сомоно. Нигоҳ кунед чӣ қадар зебанд. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Як занг занед, нависед, любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Нигоҳ кунед чӣ қадар зебанд. Фасонако. Бо ина хелиёшон ҳам ҳастанд. Хелиё ҳастанд. И чанд ба чанд ай размераш? И румол турай чӣ хелия ёз шарфа? Шарф нархш 90 сомонӣ. Баъзе бифасона ёз нехе нишон метам. Шумо намебинед. Ина хелия полностью. Баъзе бифасона. Иқад дароз буда. И ба фикрам 1.80 аста. Шарфи дарозае. Нигоҳ кунед. Баъзе бако. И моделош нархҳо яган? И қати. Ай ҳамон я 10 та дига заказ мешавад мушкил. Окей, хуб фасонафан. И шарфҳоро апаҷон оптум да чанди метен оптум? 10 сомонӣ оптумш нигоҳ кунед. Парчикаш 10 та дора, 10 та дора. Бори Туркия, Турки Дубай. Ҳафтагӣ тоза турки. Дигар намудошон ҳам ҳастанд, моделошон ҳам бисёранд. Хулоси гап любой ҷо доставка мекунем. Шумо просто маъқули дилтон я скриншот карда мо дар равон кунед. Ай боромо любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Баъди заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Дар WhatsApp мон я нависед, бо ҷушта ҷавоб метем. Моделҳо бисёранд. Нигоҳ кунед. Чӣ қадар зебош ҳастанд. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Моделҳошон ҳам бисёранд. Бениҳоят бисёранд. Нахе фасонаи хелиёшон ҳам ҳастанд. Любой ҷо доставка мекунем. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависен. Ай ҳамаи боромо доставка дорем. Ай ҳамаш. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран.